امیدوارم که همه کسا خوب هستین، همه کسا نغز هستین انشالله. امروز تصمیم گرفتیم که در یک موضوع کمتر شما را خبردار بسازیم. در ofisi بچه ها قرار داریم. همینجا یک افیر کنم گفتم خیتون یک بارا گپ زنم. بنابر سبب چند باری که وقتای اخیر چند روز است که چی میگن زد خور میگیم زن و زنی میگیم وقتای اخیر زیاد شده است در مسکو و در سنت پترزبورگ در دیگر облاست ها. پیش وقتا همیرا تا 1500-2000 روبل جریمه میکردن. از همه سختش 15 سوتکا برده سود کردن که محکم کرده سر میدادن 15 سوتکا و حالا باشد 40 سال زیاده از اینم دپورت کردستن و علاقه 2 روز است که با فرمانی Собянин در مسکو در تمام метроҳо бачаҳоро бурда вай кардистанд, проверка кардистанд, яъне ки отпечатки палец мегиранд, ай бар, ай пеш сурат мегиранд, ҳамхали 20-таи, 30-таи, 40-таи қапида дар мошино бор карда бурдесиянд. охирон ҷанги дар Рублевка шуда гузашт байни муҳоҷирон ва ҳамин сабаб шуд ки ҳамаи намуди ҷаримаву штрафҳову ҳама чия бардоштану ҳамира кардан як намуди ҷазо, яъне ки депортатсия. кадоме ки дар ӯ ҷанг иштирок кардестай ё ки дар ӯ занозанӣ мима гузаштаестай ягон кори худаш қатӣ фарқ надорад. аз ин пас ҳамаи анворо қапида ҳамаи вақте ки милиса мебиёяд пулис файруд мекунанд дар ҳамун ҷанг ва занозание ки мешавад дар кӯчаҳои Москва байни муҳоҷирон. пулис ки омад агар дар оҷа раҳгузарам бошӣ фарқ надорад чӣ кори дига қати рафтеси дар ҳамун наздикҳо ягон поликлиника намедонам табобат рафтеста будӣ фарқ надорад. ҳамин касе дар ҳамун наздикӣ ҳастай ҳамаша бурда 30 сол, 40 сол, 20 сол ҳамихали депортатсия карда ба давлаташон равон кардесиянд. инҷа як касо ва алейкум ассалом бардорои азиз, аллоҳ ҳаматонро нигаҳбон бошад. ака ман 3 сол мешавад миграсиони кӯҳна ман дар Москва ман мегазам чи въезд на маҳкама метавонам легализовать кунам. Не дӯстои азиз, кадоме ки запрет на въезд доранд ҳозира шуда гап ҳаста ки амнистия мешава, лекин амнистия шудагӣ нест, ҳозирам шудагӣ нест амнистия. бисёри мардум ҳамин гапҳоро баъзе сомонаҳо фаҳмиданд аз баъзи ютуб каналҳо ба умед ҳастанд ки вай запрет на въезд доштагиёрам кушодагианд, вале ҳозир ягон маълумоти аниқ нест. вақте ки аниқ шуд ҳатман ман шумода пурра карда мефаҳмам. ҳозир маълум нест ки барои шаҳрвандои кадом давлата мешавад, ё барои ӯзбекҳо ё барои тоҷикҳо мешавад амнистия ва барои кадом намуди статьяҳо мешавад. запрет на въезд чанд намуди статьяҳо қатъи мешавад дӯстои азиз. барои накардани документ, барои дӯстета доштани административни правонарушений, барои чандин сабабҳо аст ки одамҳоро запрет мемонанд. аммо кадом статьяҳоша мекушоянд оли маълум нест дӯстои азиз. ҳатто маълум нест ки шаҳрвандои кадом давлата мекушоянд. ҳамин ки аниқ шид ман ҳатман шуморо хабар медиҳам. Фарҳад Маликов гуфтааст ки у меня миграционной нету, могу я влететь у себя? миграционный карта надошта бошам, дар граница як бор мепурсам, меги хай потерял, дига ҳеҷ чиз намегӯянд. возвращение на родину, справка и консульство мегирим, мезаним мера и хонат бародаржон. Салом ака, ном, фамилия, алиш кадом омадум, патентспори рафтум, нуми пешинам бромад. Значит бромад, значит фаҳмиданд ки ту ҳамон одами ягон документ далши карда наметуни, агар вай запрет боша ба шарти. агар вай запрет набоша фарқиш чия? любой инсон ҳаққи ному фамилия алиш кардан дорад. номи пешин агар запрет набоша озод метуни ки вай кадан гирӣ. документ кадан гирӣ, не ки вай запрет боша, инам автоматик запрет мешава. ҳамиам ҳамон одамак фарқиш чи? мо регистратсия дорем, тамом, то 30 числара бирем мешава. куҷо бирен, яъне патентспорӣ бирен, хона бирен, протар бинависен дӯстои азиз. агар хона бирен гуфтанӣ бошен то 30 бирен, ягон депортон намекунанд. патентспориам бирен, агар мешава рӯзо мумкин успеҳ кунен. ҳардушам ба хайрай. куҷоги дар назар дошта бошӣ худод. фирдавс аваз гуфтааст салом ака, ҳозир документ надорам.
моҳи ноябр ТЖК мерам запрет мешава. Агар ба шарте ки Путин бояд таи дига ҳамхали указ намона, агар баъди 30 сентябр мо намедонем ки вай чӯ кардан ния чӣ ния дорад, лекин агар намона касе документ кардагӣ нестай, баъди 30 сентябр оҳиста оҳиста уже запрет на въезд мегиранд. Агар ки ягон укази дига продлит кина бо то моҳи декабр бо хел шава, агар шоколад мешавад бораи бачаҳои мура. Запрет аз сумкати кушода мешавад. Не дӯстои азиз, ин гапа гуфтаистаи Федя Шарапов. Федя бародар намекунанд запрета, намекушоянд. Пул хати кадом адвокате мегӯяд ки ма мекушоюм, вай ма миллион мор гуфтум, бояд бордига мегӯм вай адвокат не, вай банкомат ай сумта мегира, корта буд карда наметавона. Салом акаҷон. Алейкум ассалам. билет ай душанбе ба Москва арзон мешида боша. Аллакай арзон шуд ку билет нисбати нархи пештараш, лекин бачаҳо Мирзо харидесиям через Узбекистон $280 да арзони хоки сиёҳ гуфти гапо. Мада фарқ надорад шумо ба куҷо қати мегирен, лишби арзон бигирен, лишби мардуми камбағал арзон барава биёя. Мақсади мо ҳам яй. Барои ҳам хотир мо Узбекистон гуфтаистам. Ва Узбекистон арзонтар буда дӯстои азиз. Ассалому алейкум акай Ҳабибулло. Иммигратсионнаи карта аз куҷо бигирем? Ман ҳамаша гум кардагӣ ҳастам ва ман намедонам ки 2 сол шуд. Ман намедонам ки 2 сол шуда буд гум кардагиам. Отдел по вопросам миграции меравен. Ҳамунҷа да мегӯем ки то 30 сентябр как раз шумо вақт дорен. Рафта ҳамунҷа сразу бигирен дубликат мигратсионнаи карта шумо да метиҳанд. Амуро гирифта резко мерен регистратсия мекунен ва шумо мешен легализоват кардагӣ мешен. Баъд патент спурдан дар кор ҳатман. Саломат бошед акаҷон. Худо нигаҳбонат боша. Хуршед шуморо ҳам Аллоҳ нигаҳбон боша. Хоб мара патентам тамом шид, 3 моҳ шид. Метавонам брам прописка чӣ ба хонда намешавад. Бисёр баъд менависам меирава боло успед намекунам. Метавонам прописка кунам 3 моҳа, баъд да патент биспорам. Бародар, пропискаи 3 моҳа ягон каса намекунанд бе чеки патент. Прописка мекунанд то 30 сентябр, чунки то 30 сентябр мувофиқи укази Путин, президенти Россия, бе чек, бе ҳичи мора регистратсия мекунанд. Баъди дига регистратсия да ягон асос продлеват мекунанд. Ягон чӣ бояд асос боша, намедонам, ЗАГС бояд доштагӣ боши, хай автомати РВП метиҳанд, ё ки патент доштагӣ боши, ё ин ки ягон больничный, ки ягон чиз бояд асос шава уже. Ҳозираш да асос укази Путин ай. Ва ҳамуро ҳам касеро ки продлит кунанд то 30 продлит мекунанд. О бача, иқа саволай ма дӯстои азиз, саволои шуморо ҳамаша успед намекунам. Бо хафа нашен. Ма як савола ҷавоб метавонам 40 та менависам уже як саволи мада. Як бор бемаска қапид, протокол кард. Ака запрет мекунанд? Не бародар. Манам кардагиам протокол як бор бемаска айдури магазин. Ҳич намекунам як борш. РВП дига республика да дига республика кор карда мешавад. Не дӯстои азиз. Даже да як шаҳри дига кор кардан мумкин нестай. Масалан дар Питер дошта боши, дар Москва кор кардан мумкин нест РВП қатӣ. Бухапан РВП-ро аннулировать мекунанд, хата депорт ва запрет на въезд мемонанд, выдворение мекунанд хата. РВП маъниш ки регистрация временное проживание, яъне временно да ҳамун шаҳр зиндагӣ кардаеси, проживат кардаеси, то вид наҷотирас ба гирифтана. Вид гирифтӣ, баъд дига шаҳр да меравӣ, кор мекунӣ, бо ҳамурам вид қатиам ки кадом шаҳриам ки рафтӣ, ҳамунҷа бояд прописка кунӣ, баъд кор кунӣ. А ту ба РВП да ҳар ҷо наметавонӣ прописка кунӣ. РВП худи временное проживание, фақат да ҳамун шаҳр прописка мекунӣ, ҳамун шаҳре ки то РВП додааст. Салом алейкум ака, через Беларус омадагем, Тоҷикистон брам, то сима депорт мекунам? Набояд бикунам. Бисёри бачаҳо рафтан омадан. Ай Беларусия қати дуромадагиҳо рафтан, омадан, гӯна патент кардан. Салом алейкум дӯстам, нашуд регистратсия, ягон гап нагуфтӣ. Чӣ? Ягон гап не нуқта уз. Бачаҳо пурратар бифаҳмонед, нуқта дар калаи шумо чӣ гапе ман намефаҳмам, чӣ маъни дорад ва гапи шумо. Ман бояд Сахарова равам барои иммигратсион картагирӣ. Не Сахарова, не ва Сахарова чӣ? ФМС ай, Федератсия мигратсионная служба. Шумо отдел по вопросам миграции, отдел полиция ҳастай ки ман ҳамунҷо рафтантон дар кор. Ман ака патент накунам, чӣ ба регистратсия гардум, бо тамом шава бо бикунам.
нафаҳмидем. Бахшиш бародар гапи хита. Нозим Холов нафаҳмидем гапта. Салому алейкум. Мо дар Новосибир қарор дорем. Патент Москва регистратсия чи патент Москва регистратсияра чӣ кор кунем? Чӣ фаҳмира? Нафаҳмидем бародари азиз. Салому алейкум. Ака Кия получу кота. Бародар нормально нависен. Саид М чӣ нависонда? Салому алейкум. Ака Кия получу кота. Субҳаналлоҳ. усал накадесан бародар бахшиш. Агар он кас агар сахт расана намеша хонда чӣ мегӯяд хелиш. Ака ма думо патент насупоридам. Баъд дальше супоридам. Баъд чӣ кор кунам? Дальше супоридам мешава. 2 моҳ не 1 моҳ наспорди патент аннулировать мешава. Баъдаш лучи наспор пулро бефоида ҳайф накун. Ами 5 этаж пула мебурӣ син тиреза қати поин мепартои ко ҳамон маъния дора. Баъди 1 моҳ наспордагит бо баъдаш бисупори агар моҳи ноябр депортам буд мешава. Чӣ кор кунам дигар депорт нашавам? Ака ман дар Москва. баъди моҳи ноябр депортот буд шид. Як бор граница мегзарӣ, штоби мигратсионная картаи нав бигирӣ. барое ки бе мигратсионная карта хита на регистрация мекунанд, на патент метиҳанд. Як бор медуроӣ мигратсионная картаи нав хати документ када гаштан мегирӣ дига. Ака чӣ хел паспорти Россия гирем? Ман ҳамира гап занам саҳар меша бародарҷон. охи квота қати ЗАГС қати дипломи Россия дошта боши, основание падару модар, зану фарзанд чизора ҳамаш фаҳмондан дар як видео вақти бисёр мегирад бародари азиз. Ака ман штраф дорам ДПС наспоридам. Чӣ мешава? ДПС боша споридан дар кора бародар. Протокол боша тем более мисол гаиман кардагӣ навистагӣ боша агар ва обязательно бисбор. Барои наспоридани штраф бояд штрафи дигар мекунанд. 2 та штраф боло ба боло мешавад бародар. худ гражданство дорӣ? Ака ман патент хати мегардам. ман гражданство худам надорам чуваки. яду нарушение доштам. яду гапо буд аморо ба ҳамон хотир ҳозиам нагирифтам. Ака 3 сол шуд документ дорам. 4 сол мешавад документ мигратсиони 2019 омадагиам. хай худони габону дагани. Тоир Сафаров гизала шидаи. Ака ма видварени дорум. мекунам регистрация намекунам. видварениро регистрация намекунам ба он хотир ки видварение маъниш ҳамин ки биро аиҷа гуфтесиям шуморо. наброин агар қапида спецприёмник бурда маҳкам када худшон депорт карданда 1,000,000% ҳақ доранд. кадоме депорт дора ҳози спецприёмник набурдесиям ки ҳамин бибарантонам агар ҳақ доранд. барои ҳамин хотир ягон қатишон саноман накунен қапидантона. як кор карда мулоимак ҷавобтон бисиям ки ҳақ дора ки наряд файрод мекунанд мебаранд ту депорти бояд бибурои аиҷа. мебаранд спецприёмник. киҳора 30 сол депортация мекунанд. одамое ки чихеле ки дар Новосиё ҳар рӯз дидестен ҳар рӯз дар кӯчаҳои Москав, Санкт-Петербург, тарафҳои Амурск дига областҳода муҳоҷиро байни якдигарашон ҷанг мекунанд. яъне занозанӣ талпа массоваи драка мегӯянд ку барои ҳамин хотир пешвақт 1,5-2,000 рубли ҷарима карда сар медоданд. 10-15 сутка маҳкам карда сар медоданд. ҳозир не только ҳамун ҷанг кардагиёрам гирди атроф шуда ягон одамои мегаштагирам ҳамин ки наряд омад ҳамара по пархам бор мекунанд мебаранд ҳамара 30 сол 40 сол депортация мекунанд. уже ҳам МВД ҳам Собянин ҳам бо як гала нафарҳое ки дар масъалаҳои қонунбарорӣ сару кор мекунанд ҳамашон тарафдори ҳамин чизанд. Собянин мега рецепти ҳамиё як тая рецепташ наказать депортировать яъне. Ака ҳози бе регистрация хона бирай маҳкам намекунанд. то 3 сентябра бибуроӣ иншоалло ҳеч намешавад. подмосковья регистрация чӣ хел продлит кунем? Ака ягон одам меоӣ дар хонааш мекунад дига ягон роҳ надорад. салому алейкум. патент продлит кардам 10 рӯз гузашта буд. чӣ мешава? чӣ? патент платит 10 рӯз гузашта буд. патент платит кардам. ҳомидҷон ҷононов нигоҳ кун. ҳар област патенташ ҳар хел нағма дора ба худша. агар ай худут Москва боша набояд ягон чӣ кор шавад чунки патенти Москва як рӯз ду рӯзаш мегзара
аннулировать намешавад ва задолженность нишон медиҳад, яъне ки мегӯяд шумо қарздори ин моҳатона биспорен гуфта дар ҳамун лични кабинетат мебурояд. Салом акая Бибулло, ман блогер ҳастам ва мехоҳам қисми навори тренинги Саидмурод Давлатов аз шумо нусхабардорӣ кунам. Оё иҷозат медиҳед? Шабакаи ман ягон хел таҳқирӣ нест, балки мотив аст. Бародар, ҳамин чӣ видеои дар канали ман ҳамаш айта. Салом алейкум. Сози Тенҷи ака 40 сол депорт ростай? Конечно ростай. Чанд партия рӯй кардан. Недавна 200 муҳоҷир депорт кардан 40 солӣ. Барои ҷанг, барои митинг иёра ФМС депорт намекунад. Иёра МВД депорт мекунад. Иёра барои нарушении мигратсионной законодательства депорт намекунанд. Иёра барои безопасность чӣ мегӯянд шумо хавфу хатар доранд дар оромии ҷомеа гуфта депорт мекунанд. Яъне ё опаснианд барои оромии ҳамин кишвар, ёра ФМС не ки 3 сол 5 сол депорт кунанд. Инора МВД депорт мекунанд ва 40 сол яхеша пожизненӣ депорт мекунанд. Худованд хеле намуди депорт ҳам имора нигаҳбон бошад. Шумо натарсондестам чизе ҳастай. Недавна 200 нафар рӯй кардан. Ҳам ҷанг шидагӣ буд ку дар киҷо шидагӣ буд. Қати чечено буд, намедонам қати ки буд. Акаҳо кор меҷӯем дар ошхонаҳо, офитсиант ё любой кор. Номерот нест ки мо мумкин ҳамин номерда занг занан кор биёбанд. Ака бачаам чӣ? Ака бачман омад, бачаи ман омад. Хай бачман намесонда. Патента моҳаш нарасид. Регистратсия 3 моҳа кардам, баъди 3 чӣ кор кунам? 18 сола набуд, яъне вай мувофиқи қонуни Россия то 18 солагиша регистратсияи вай продлит мешавад дар асоси патенти падараш ё ки модараш ё ки ҳамон одаме ки Россия овардагиаш дар асоси доверенность қати. Мисол ҳамун кия соҳибиш мекунад то 18 солагира регистратсияи ҳамун, мисол агар ина ма фарзандам қати ҳаминҷа даем регистратсияи хидма мерам 3 моҳа патента месупорум, ҳамун қати хидма 3 моҳа регистратсия мекунем ва ҳамчунин дар асоси ҳамун чекҳои ма фарзанди марам мекунанд регистратсияша. Вақте ки 18 сола ки шид мерава дига экзамен месупора, патент мегира, тамом дига. Як рӯз гуфти регистратсия отменит шида. Бо чӣ гап шид? Мо агар и гапа регистратсия отменит шида хали гап дар ягон ҷо ма нагуфтам бародарҷон. Кумамро як бурга тамошо кун, дар ҷои диди хали гапа. Ака чӣ хел паспорт Россия гирем? Мера бугум саҳар мешохи ака. Як саволе чотки бутен ки ҳамун чиз сахт зарурайтона. Паспорт Россия чӣ хел бигирем? Як гала роҳ дора. Ака як видео барои чек супурдани патент Подмосковия ба воситаи банкомат бикун кардем бародар муира. Бибин дар видео ҳастай. Салом бародар, ман фақат патентро супурда гаштам без регистратсия. Аммо хел мумкинай? Мумкин нестай. Любой ами пулис дар раҳ рӯ қапата регистратсия надорим, метавонад ки бара адел ҷаримат кунанд ё ки намедонам депорт кунанд. Салом алейкум. Сози Тенҷи ака 40 сол депорт ростай? Ростай нав хондам ҳамин гапҳоро бу такрор бия боло кунам. Бача иҷа тоба 1000 савол аст қариб. 545 тамошобина, 140 лайкай ай байда просто. Ман неправильно фаҳмондестам, чӣ значит безеб гап задестем. Бисёро мегӯянд ту лайка арзишша надорӣ. Дар бораи амнистия для запретников маълумот бите камтар. Агар мумкин хеле нав дромади кияи номаш иранские песни бай. Дар бораи запретников маълум бутем амнистия гуфтум ма ки ҳозир маълум нестай кадом статьяра мекушоянд ва маълум нестай ки кадом давлата мигрантоша мекушоянд. Общем халёл ма чизе бугум ранги фолбино гап задан мешавада. Хубуш биё ма сабр мекунем. Ҳамин ки қонуну қоидааш буромад ҳамаш маълум шид, ма видео када ҳамин ранги кӯдаки майда
дар талақ шакара ва меғавҷи дар даҳанаш мемонӣ хеле тобо майда када мефаҳмонтона хулосаи гап дӯстои азиз. Мо ҳамин бачаҳои пирастоем барои худ гапҳои пирастои кӯчагӣ гап мезанам. Баъзе вақт талаб мекунанд ки ту қариб таи 300,000 подписчик дорӣ, камтарак давлатӣ гап зан, телевизорӣ гап зан, журналистҳо. Ман охали гап занам бо ними мардум намефаҳмам. Хотя ман ҳамхали гап зада метавонам. Филологияро нақс хондагим. Салому алейкум ака, ман гражданство супуридам бе ускорения. Баъди як ҳафта ускорениша супуридам. Чие ускорениш? Ман нафаҳмидистам. Ин чӣ мешавад ака? Дуруст ҳаст? Ман инро нафаҳмидистам ин намудша. ҳабибуллоҷон, оқибати одамои бедокументҳо чӣ мешида бошад баъди сроки сентябр? Ирам аниқ гуфта намешавад чӣ мешавад, чунки мебинӣ ки бо як 15 рӯзаи дига бо президенти Россияро указаш биромад, бо хеле даи мардум мебиёяд. Агар ки указ бо бирора, на ки агар набирора депорткунӣ сар мешавад. Дига чӣ мешавад бародари азиз? ҷе 700 чум 1000 кадомша бихонам намедонам. Манамира мехонем хай. Ака ягон бародари юристи тоҷик нестай ки барои гирифтани паспорти русӣ кӯмак куна? Хеле барои паспорт мегирифтагӣ кӯмак мекардагӣ намешиносам бародари азиз. Салому алейкум ака, патентум 100 дай, регистратсияам фалшивияй. Бихапан депорт мекунам, бихапан штрафот мекунам. Агар бо буфорошона агар камтар настроянашон набоша, барои ин Зарина апа будай. Зарина Абдуллоева, агар ки бо яке настроянашон набоша, барои регистратсияи фалшиви подделка документ гуфта, бо иш уголовни дела мешавад. Барои ҳамин хотир фалшиви қати нагардин, ӯ набуданаш хуба, чӣ май буданаш. Салому алейкум бародар, дар бораи Парвиз Америка иқа маълумот медодед? 1001 Парвиз Америка чо кадай шад? Америка гаштай айқафои зиндагиш бачаҳоро кам-кам ёрдам мекунад, масъалаи грин карта, опыт дора, опыти вая барое ки уха опыта бигирӣ ҳамуха да Америка гаштан дар кор, қати ҳаму қадар бачаҳои грин карта қати рафтагӣ суҳбат кардан дар кор. Ман хе ай пеш намешиносамша, на ки ҳамун видеоша кадомед грин карта супурданӣ бошен, кадомед Америка рафтанӣ бошен, ҳамун видеои авая тамошо мекунен, дига на юрист дар корайтон, не адвокат дар корайтон, дига ҳеч дар кортон нест. Ҳамунҷо дар любои масъалаи америкаравӣ гап ҳаст. Салом ака, ман Екатеринбург будам, ҳозир Москва омадам. Регистратсияи ман срок гузаштагӣ 1-4 рӯз шуд, лекин патент дорам. Срокаш то 23 ман чӣ хел регистратсия кунам? Регистратсия хата мекунанд дар асоси чекҳои патентат, бародари азиз. Ҳам чанд моҳаи супурдагӣ боша, ҳамқа регистратсия дар Москва мекунанд. Салому алейкум ака, ман Таҷикӣ рафтам, омадам. Патент месӯза ё не? Ман патента платит кардагиам. Не, намесӯза. Масалан, ман патент дорум, 2 моҳаша месупорам, мерам хона, мо миём айдавомуш супурдан мегирам 100%. Ака регистратсия дар аэропорт мепурсанд? Регистратсия не, мигратсионная карта мепурсанд дар аэропорт. Барои мардина саволи безеб натин. Ассалому алейкум дӯстам, паспорт дорум, постоянная прописка дошта бошӣ дар дигар шаҳр рафта кор карда мешавад ё на? Ое ки гражданствои дигар шаҳрҳо дорен, барое ки дар ини ҷо мисол ай Питербей дар Москва кор кунӣ, бисёри ҷоҳо да кор да мегиранд, баъзе ҷоҳош да бо кор да намегиранд, яъне ки временная прописка мепурсанд ки ҳамин ҷо да бояд прописана бошӣ. Беоснование кота гирифта мешавад? Котаро мехарӣ, основание чӣ мешавад хай? Носитель русского языка. Ира просто када наметавонӣ ту. Қина, и барои ягон посредники падардор меёбӣ, ҳамун корта буд мекунад дӯстои азиз.
вақтҳои қасабулои шумо бисёре ман мерост педа мекунам. Бо як бори дигар савол додестам ака. Ман печати фалшиви дорум, мешавад дар патент супорум? Ҷавоб илтимос. Зафарҷон Мусоев шуда ҳамин савола метиҳам, ҷавобаш маълумае ку. Месупорӣ, агар Красногорск бисупорӣ 27 000 мепара, баъд баъди 30 рӯз патент тайёр мешавад, баъд мери ки мегӯянд регистратсият фалшивияй, бира ҳамин адресда дар база монда биё. Ту медиҳӣ ки дигар дар адрес монда наметунӣ ва пултам месӯза. Тамом дига. Баъд чием 4000 рубл ягон ҷо берем оригинал регистратсия кунем, як чизи 4000, як чизи 30,000 месӯзонад. Ҳамин логика хати нормал не ба фикри шумо? яхела бачаҳоя савола 40 борам рӯӣ кардагӣ будиянд. ассалому алайкум ака, аз Тоҷикистон нав омадам. То чанд моҳ патент кардан мумкин аст? То 30 рӯза. баъзе областҳода ай 15 рӯз усу агар бисупорӣ рӯзи 16, рӯзи 17, 20 якчанд ҳазор рубл бо штрафат мекунанд. на ки Москва сахт равада то рӯзи 20, рӯзи 25 шанбе бисупорӣ, агар ҳеҷ кор намекунад. Регистратсия дар давоми 14 рӯз шумо бояд регистратсия дошта бошед. Бача саволи мара хон гуфтай. Карим Бензема ку саволот охи саволи ту дар байни ё гун мешавад, братан. ҷаранги бозори корвонаи саволу ман намедонам кира чӣ ҷавоб музе. Салому алейкум сози ака, ман 2 административни штраф кардан супоридам. Тоҷикистон бирам омада метонам ё ки не? Депорт мекунанд ё ки не? Мувофиқи қонунои Россия ай 2 административни правонарушенӣ аллакай одам депорт мегирад, лекин практика нишон метиҳад ки баъзиёш то 5 таам доранд депорт нагирифтагианд, бо ҳастай 2 қати депорт гирифтагиа. ира чӣ хел бифаҳмем? Бисёр ҳамин одамо савол метиҳанд. ҳамин савол ягон кас ҷавобша ёфтмадан бугин. ман намедонам. як одам 3-4 та штраф дорад, депорт надорад, а як хелиш 2 та дорад, уже сразу депорт дорад. мумкин ирам па кайфу кор мекунанд дар ФМС, кадоме чӣ хеле омад ам ФМС заниш мерава. Ассалому алейкум бародарои азиз. ира Россия мегӯянд. барои ҳамин хотир иҷа ҳам хелияй. ҳамин як одам дар нарушениёш ай дунё биромадагиай, на ки депорт надорад, як одами дигар як кор мекунад ки мебинӣ паган штраф депортш кардан уже биррафт. ассалому алейкум бародари азиз. ман аз соли 2019 дар Москва 5000 штраф карданд. ман насупоридам. маладес. ин штраф ва ба ватан омадам. ба визам ҳуяй. агар биём ба Москва патент кардан метонӣ? ӯ штрафи 5000 ту мегӣ, ба фикрам Аҳмад ТЖК, ба фикрам ҳамун дар назар дорӣ ки ягон 5000 штраф Моская ё ки метрода ё ки автобусда қапидан, ба фикри ман беблет. Амнистия мешава, брат? Вообще ма дар душанбе МММ при бояд бишава, аниқша намедонем. обо саволро бинӣ қабул кунем. ака прописка кунӣ, патент не депорт мешай? Мешай, конечно. салому алейкум ака, мана квота РВП ҷудо кардагӣ ближайши 2 моҳ доданишон дар кор. РВП я ҳамин 2 моҳ холӣ нашид, якта штраф шид. и квота намеша гапоя хеле одамоша хонда. ассалому алейкум бародар, ма дар Сургутум Москва омаданиюм. патент ма 2 моҳа супоридагиюм. баъд чо кардан дар кор? илтимос. Москва ки омадӣ, то ҳамун патенти Сургуту як балу када усу када мегардӣ, на ки ягон ҷода кор каданӣ шидия, обязательно патенти Москва кадана дар кор омада баробар.
рафта регистратсия мекунӣ дар Москва ва рафта патенти Москваро мекунӣ, баъд дар Москва кор кардан ҳақ дорӣ. додари ма 5000 штраф дошт, патентиш отказ шид. Диловар Шодиев гуфта. Ишам шиданаш мумкин ай. Смотря штраф ай чи ай. Штраф ай регистрация. Штрафо чанд намуд ҳастанд. Як хел штрафош дар мигратсиони коро, мисол барои маска ин чизора наспори, агар бо штрафот мекунанд, лекин ин сабаб намешавад ки тра патента натиянад. ҳозир брай ному фамилияи имя отчество алиш кунбиёӣ мешавад. Кадомеро савед додай хай. Ҳеч савол нест. Ака барои маска штраф кардан насупуридем, чо мекуна? Намедонам. Манам як бор кадан штраф барои маска ман насупуридам. Наки то ҳозира гаштем, хеле намедонам. Набуромада ягон ҷо. Даже санҷидум да баъза ман штраф надорам барои маска то ҳозира. Ака отдел бурда будам ман. Салому алейкум, патент карда метонем? Ҳозир 15 рӯзи регистратсия мондагиае. Ҳамира рафта ФМС пурсидан дар кор ки худ патент оли меспори, баъди 15-20 рӯз тайёр мешавад патент. Мерай ки уже регистратата ёки ягон як рӯз ду рӯзи охириш монда ёки на, ёки 2-3 рӯзиш гузашта уже. Ватра метиҳан ё наметиҳан патента. Ака явло рӯзи патент платид гузашта чӣ хел кунем? Агар Москва ки Московский област да бошен, патентит Москва боша ба ҳазор бисупориш, ҳеч намекунад. Лекин Московский област дига областом як рӯз бигзара проблемаош сар мешавад уже. Баъд уже ФМС занг зада аних ёки рафта аних кардан дар кор мешавад. дӯстои азиз, 32 минут гап задем, бефара шидем қариб бародарои азиз. Бо кадоме да саволаш ҷавоб надодам. узри бисёр успед намекунам. 500 кас дар эфир ҳастай. худованд ҳаматонро нигаҳбон бошад. мо ин ҳами офиси компанияи Алабум омадем. ин ҳами кадометон агар ягон чи гирифтанӣ бошин ҳами доруҳои компания инҷода бо ин хеляк доштиян. ин номерое ки мебинед занг занед. ин номерро занг мезанед. ҳами доруҳоро любой ҷо роҳитон мекунанд. Любой шаҳрҳои Россия, область, Чукотка, Ханты-Мансийская, фарқ надорад. Любой кунҷи дунё роҳиш мекардем. ин номерашон. Хай бегашед. мо истоста мебуроем дӯстои азиз. Алло нигаҳбонтон боша. 8 024 47 28 номерои бачакҳои даво. ин ҳаминҷо офиси компанияи даво. ин ҳамин доруҳошон. хай муроҷиат кунед. худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Кам-кам эфир мекунем, суҳбат мекунем. суҳбатҳомон боқӣ, дӯстои азиз.